салом алейкум ҳамҷорон азиз аъзои гурӯҳи ҳангурвабоғ имрӯз 25 апрели соли 2025 мебошад. Қарор дорем дар ноҳияи Қободиён дар яке аз боғҳои чормағз ки мо чормағз овардагӣ будем 3 сол пеш ва инҷо шинондем, боғи чормағз обод кардем, бунёд кардем. Чормағзи 3 солаи мо ман якум сол омада нишон додагӣ будам. Мана гуфтам мана ин буридагии ман аст 40 сантиметр монда буридем аз инҷо. ва баъд ман якум сол нишон додагӣ будам ки чӣ хел ба шакл медароред. ба ҳар ҳол боз гапи маро нагирифтаану дар соли оянда ба шаклдарория давом надодану 1 2 3 та панҷа задааст. Инҳоро бояд мебуридан, якта мемондан то ин ки баланд бардоред, то ин ки ин 2 метр мешуд, мана қадаш ҳамиқа мешуд. баъд ана аз аминҷа мемондан, бар ҳар тараф мерафт, яъне ки чатр мешуд, зонтик мешуд. лекин боз ҳамон тоҷикии худомона кардияну боз ягон кор накардиан, боз 3-5 задагӣ рафтагӣ. Ин якун чӣ гӯем, аз набудагӣ нашудагӣ мешад да. Лекин агар инро як дона монану якта лидеру баъд аз 2 метр панҷаша занед, қаноташро тиеду, баъд зонтик бори шаваду, баъд бандад, мисол мегирем тут барин аввал кунда мебурад, чормағзои худомон бари аввал кунда мебурад, баъд навда ва беҳтарин мешавад. Мана сеюм солаш бибинед чӣ хел бастагӣ. ин чормағзи навъи Чандлер. Ина бинед. Мебинед, таги ҳар як баргошта чормағз бастагӣ. Мана бинед. мана ҳамҷорон азиз, ман хостам ина як ба шакл дарорам ки дигар ба шакл дарорӣ ғайриимкон аст, чунки аллакай ғафз шудааст, аллакай ин аз ба шакл дарорида ин гардан намедиҳад, гӯям ҳам мешавад акун ин, лекин бисёр бастагӣ. Ина бинед. ин чормағзи Чандлер дар Қабодиён мебошад, то ҳозир гул карда шудааст. чормағзи Чандлер дар Қабодиён. яке аз беҳтарин чормағзҳо аст. Ҳамин сол ҳам набояд мегирифти якамшону, лекин гирифтааст. вақте ки чормағз ки дар 2-3 солагиаш чормағзашро нагиред, нашунамояш сус мешавад. ин пури чормағз аст ва нашунамояш ба фикри ман суст аст. ин набояд чормағз гиран имсол ва чормағзашро ҳамаш канда мепартофтанд ва якта навда мемондан то ки баланд шавад дарахт. ҳарчи тезтар зиёд калон шавад, ҳамқадар нақсар. мана ваяша бинед. ҳамин хеле аз замин 5-6 та панҷа зада буромадагӣ аст ки ин ҳеҷ мумкин нест да. хай аз набудагӣ шаку маҷбур дигар ҳамин хел мекунанд. ақлашон ки намегирад, гапро ки намегиранд, ақлашон мегираду гапро намегиранд. охир вақте ман нишон додагӣ будам, вақте бурида будем, бинед мана ҳамаш буридагӣ аст, ваяшам буридагӣ аст, ҳамаш буридагӣ будам, ман ҳамҷо омадагӣ будем бурем. ва ин ҳамхелин хатогӣ роҳ доданд ва хатогӣ бояд роҳ надиҳем. ҳамҷорон азиз, чормағзи Чандлер ки мехоҳад, агар мо заказ мекунед, зимистон мебиёрем. ан ҳамхел дар паноҳи худо бошед. ҳоли бо мебинем кани кадом чормағзашро як назар кунем. подписатся кунед, як комментария монед. мана боз як чормағзи дигараш ки нигоҳбин қариби ки надорад. охир мана порура рехтиян даволи замин. аз ҳамин кунда 1 метр ин тараф як ҷӯйборча канда, ҳамин порура рехта, обро монед ки ҳамун реша ба ҳазур даруни то вай биёяд, то поруа биёяд, беҳтар мешавад. ҳамин бечора ҳам бастааст. мана бинед, ҳамин бечора ҳам чормағз бастааст. ба ҳамон нигоҳ бинам, ҳамин бечора чормағз бастагӣ як қиёмат бастааст. ина бинед, қадаш 1 метру баста наша бинед. ана ҳамҷорон азиз, анам хел бисёр аст чормағзо, лекин нигоҳубинаш нағз не, маъқул не. вақте ки шумо пул додед, пул сарф кардед,
این رو که کردید این رو نگاه کردن در کار با عقل نگاه کردن در کار بیچاره با بسته است به همه احوالش من همداران عزیز این رو نگاه میکنید بهترین چهارمغز میگیرید قیمتترین چهارمغز ها میگیرید از ما درخواست کنید ما زمستون میبیاریم در پناه خدا باشید